мардҳое ки зан доред, ҳеҷ гоҳ бо зани худ ин муомиларо накунед. эҳтиёт бошед. ин муомила чӣ муомилае ҳаст? ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умр. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш ҳамин аст ки барои дигарон ҳам огоҳ шудан дар зери намор лайк гузоред ва то охир хуб гӯш кунед. иншоаллоҳ маълумоти пурра хоҳед гирифт. албатта давраҳои ҷоҳилият чӣ даврае буд, ки ҳеҷ зане дар назди марде қадр надошт ва занҳо чӣ гуна зиндагӣ мекарданд. дар арабҳо занҳо хеле дар пояи паст меистоданд. қадри занҳо дар назди мардҳо аз хару аспу шутур дида паст меистод. мардҳое ки соҳиби фарзанди духтар мешуданд, албатта норизогии хешро баён мекарданд ва ғамгин мегаштанд. вақте ҳамон духтарчаро зинда гур мекарданд, баъдан сари худро баланд карда дар назди мардум мегаштанд. албатта ин айён аст, ки амири муъминон ҳазрати Умар ибн Хаттоб низ духтарашро зинда гур карда буд. албатта дар он вақтҳо дар давраҳои ҷоҳилият буданд. пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: эй мардҳо, шумо занҳоятонро назанед. дар ҳамин вақт ҳазрати Умар гуфт: ё расулаллоҳ, занҳо мардҳоро ҳурмату эҳтиром накарда истодаанд. баъдан пайғамбарамон гуфт: наход ҳангоми занҳоро назанед гуфтам, занҳо шавҳарҳояшонро эҳтиром накунанд. занед, аммо медонед ки чӣ гуна бояд занро занад. на оне ки ӯро зада сару рӯяшро кабуд кардан нест, ё ин ки ягон узви ӯро шиканад. не, дар ин ҷо барои тарсонидан танҳо бо ягон рӯмоли хурд тарсонад ва занад, то ин ки зан дар ин ҳолат шавҳарашро ҷиддӣ қабул кунад. баъдан занҳо ҷамъ шуда назди Оиша модарамон рафта аз шавҳарҳояшон шикоят карданд. гуфтанд, ки шавҳарамон моро аз ҳад зиёд, яъне аз гуфтаи паёмбар дида баъдтар азоб медиҳанд. баъд паёмбарамон ба мардҳо гуфт: эй мардҳо, аз занҳоятон шикоят ҳаст. шумо занҳоятонро зиёдтар аз рухсати худованд латуф мекардаед. зани кадоме аз шумо мардҳо шикоят кунад, ки шавҳарам манро латуф мекунад, ман ӯро марди ҳақиқӣ гуфта қабул намекунам. гуфтанд: сад афсӯс, ки имрӯз мардҳо бо занҳои худ муомилаи хуб кунад. баъзеҳо чунин мегӯянд: ту аз занат метарсӣ. мегӯянд: не, муомилаи хуб ва эҳтироми зан на онест, ки аз зан тарсидан бошад, балки пайғамбарамон гуфтанд бо зани худ чӣ қадар муомилаи хуб кунед, меҳрубон бошед, зеро ки ин зане ҳаст, ки ҳамеша дар фикри шумо ҳаст. ҳеҷ зане дигар бар фикри шумо буда наметавонад. дар дини мо ҳурмату эҳтироми зану шавҳар бо якдигар ин тарс аз зан нест.